салони автобуса шумо дар нишон метавонем ки дар кадом ҳолат қарор дорад. ана ҳамин ранги ман мебиёем дохили автобус мешем. Ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон расонида мешавад ки автобусҳои нави замонавии ширкати Роҳи Абрешим, хоҳишмандое ки сафар мехоҳед сафар кунед аз Тоҷикистон, аз вилояти Суғд, Хатлон, ноҳияҳои тобеи марказ, автобусҳои нави замонавӣ ба тамоми шароитош ҳастанд. ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе, ҷумъа ресо мешавад аз автовокзали Роҳи Абрешим. номерои тоҷикӣ прямои рейс аз шаҳри Хуҷанд автовокзал Роҳи Абрешим то автовокзал Котельники шаҳри Москва, Самара, Уфа, Челябинск метавонед ки озод билета харидорӣ кунед. ҷои зарядка дора, кондитсионер, ях бачо ва ин техника ногуфта намона бардораи азиз. мумкин ки сабабҳои техникиш ҳам шаванд, но ки айни ҳол автобусҳо наванд, нави замонавӣ барои шумо, яъне ки ҳамин қадр ки шумо тозагиро риоя кунед, ҳамон қадр шумода зиёдтар хизматрасонӣ мекунанд. ва ногуфта намона шаҳрвандое ки аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кӯлоб, Бохтар, Регар, Ҳисор ва дигар ноҳияҳои тобеи марказ мехоҳед ки сафар кунед, мошинои замонавӣ яъне кондитсионердор ҳастанд ки яъне тариқи ройгон шуморо оварда ба автовокзали Роҳи Абрешим автобуса мешинонем ва хӯроки нисфирӯзӣ, обед ройгон мешавад. бардораи азиз, аз тарафи канали Ройгон Авиа ва ширкати Роҳи Абрешим, автовокзал Роҳи Абрешим. ва ман боварӣ дорам ки шумо бетараф наместед, дастгириҳоро фаромӯш накунед, классҳои худтонро дареғ надорем, комментариҳои хуби шуморо интизорем. ҳамун нафарое ки шумо занг мезанед Ройгон Авиа меган ё ки Қурбоналӣ меган, не бародарон, ман нестам. чӣ хеле ки ман айни ҳол дар ҳамин видео тамошо кардасед. номерои пастаяни доимии Ройгон Авиа 980 84 85 мешавад, +7 999 826 84 85. барои шикоятҳо метавонед муроҷиат кунед. ва хоҳишмандое ки озод хитон прямой мехоҳед ки чанд суме ҳастай нархи билет ҳамун сума според, маромад автовокзали Роҳи Абрешим мебиёем прямои касса. ай касса билета харидорӣ мекунем ва прямои рейс сафар мекунем ба Федератсияи Россия шаҳри Москва. салони автобуса шумо дар нишон метавонем ки дар кадом ҳолат қарор дорад. Ассалому алайкум. номи шумо? Анварҷон. Ака Анварҷон, шумо яъне шофёри нави автобусҳои нави замонавии ширкати Роҳи Абрешим. Оилико чӣ хел? Мерасад? Ягон камбудиё нест? Шароитҳои автобус шумо дар махбур кондитсионер кор мекунад? Кор мекунад, ҳамаш кор мекунад. Ҳамаш зарядка дар куҷо мемонад? ҳар якти таги сидении чортаи зарядник аст. Таги сиденико дорад зарядка? ҳамаш ба. шумо ай кортон розӣ ҳастед рафтан овардан? ва бисёртар дар автобусҳо мебинем, видеоро тамошо мекунем, мушкилои шаҳрвандо ҳастае ки яъне дағалӣ мекунанд шофёрро. яъне ҳамин ман боварӣ комил қатъӣ гуфта метавонам ки шумо ба ҳамин корҳо яъне ҳурмати эҳтироми шаҳрвандоро ба ҷо меоред. ҳурмати эҳтироми шаҳрвандо саломат бошед. айни ҳол мо нишон медиҳем дохили салона ва шумода муваффақият. шумо ба чашми худтон бибинед ки автобусҳои замонавие ки ширкат пешниҳод кардагиа чанд қадр расстояние дорад. ва боварӣ дорам ки шумода махкул мешавад салони автобус, ҷои ручной клад. ручной клад, бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳаракатҳои Ройгон Авиа барои шумо ва шуморо ҳам бетараф набошед. тозагиро риоя кунем, 5 кило ручной гирем бародарои азиз ки то ки нашканен. ҳамин тозагиро ки шумо риоя карден, яъне бисёртар автобусҳо шумо дар хизмат мекунад. ҳамин автобусҳо барои шумо аст. сиденикоша чӣ хеле ки мебинед тозаву озода, кожуни қолин партофтага бе пояафзол ман дуромадам барои шумо. кондитсионер ях айни ҳол агар кондитсионер набоша арақ мекардам. кондитсионер кор кардестай. ҷои зарядкаро чӣ хеле ки гуфтам, ана ҷа нишон медиҳем ки ҷои зарядка мана чӣ хеле ки мебинед 4 та ҷои зарядка дора ин автобусҳои нав бардораи азиз. ва телевизор, мақсад телевизор дора. шумо озод метавонед ки аз шофёр яъне пурсиш кунед ва гирон мекунад музикаву видеои дилхоҳи шуморо ва тамошо мекунед. класси лайкотонро дареғ надорем бародаро, комментариҳои хуби шуморо интизорем. марҳамат, ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе, ҷумъа аз автовокзали Роҳи Абрешим прямои рейс Хуҷанд Москва метро Котельники.